дарбораи вазъи интизоми пиёдагардон дар назди дорухонаи марказии шаҳри хуҷанд борҳо гузоришҳои телевизионӣ омода намуда манзури тамошобинон гардонида шуда бошад ҳам ҳамоно вазъият дар ин минтақаиро ташвишовар боқӣ мемонад. ҳарчанд кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар байни пиёдагардон ҳамарӯза корҳои фаҳмондагӣ гузаронанд ҳам, вале аксарияти пиёдагардон аз гузаргоҳҳои зеризаминӣ истифода набурда бо роҳи асосӣ раво мекунанд ва аз пеши воситаҳои нақлиёти ҳаракаткарда истода давида мегузаранд. ҳатто шахсони калонсолу рӯзгордида бо ҳамроҳии фарзандони хурдсоли худ ҳаёту саломатияшонро зери хатар гузошта роҳи нақлиётгарду аз ҷойҳои муқаррар карда нашуда убур мекунанд. онҳо боре ҳам андеша намекунанд ки ҳар лаҳзаву ҳар соат маҳз бо гуноҳи онҳо рӯй додани садамаҳои роҳ нақлиётӣ аз эҳтимол дур нест. пиёдагардон барои чӣ намефаҳманд ки роҳ ин ҷойи кори ронандагон асту? барои онҳо махсус гузаргоҳҳои пиёдагардии бехавф ки бо маблағҳои зиёд сохта шудааст пешбинӣ гардидааст. пиёдагардон ки яке аз иштирокчиёни фаъоли ҳаракат дар роҳ мансуб меёбанд уҳда доранд ки ба талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ риоя намоянд. онҳо бояд донанд ки мувофиқи талаботи моддаи 340 қисми 1 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон барои қоидаи ҳаракат дар роҳро вайрон кардани пиёдагардон ё аз ҷойҳои муқаррар карда нашудаи роҳ гузаштан огоҳӣ ва ё ба андозаи 8 нишондиҳанда барои сопо яъне ба андозаи 7 сомонию 25 дирҳам ҷарима таъин карда мешавад. бинобар ин пиёдагардонро зарур аст ки нисбати таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳҳо ва пешгирии ҳама гуна садамаҳои роҳ нақлиётӣ бепарво набошанд. бояд масъулият ва маданияти баланд доштани худро нишон диҳанд. махсусан падару модарон ва пиёдагардони калонсолу рӯзгордида ба ҷавонону наврасон насиҳат намуда ба онҳо одоби гаштугузорро дар кӯчаву роҳҳо омӯзанд. вале чуноне ки аз наворҳо мебинед худи калонсолон ва модарони кӯдак бардааст ба ҷои он ки худ намунаи ибрати дигарон бошанд худашон дидаву дониста талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро вайрон мекунанд. ҳамватанони азиз, иштирокчиёни ҳаракати роҳ, аз шамаи шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки танҳо дар доираи талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳ амал намоянд. хеле ки худатон ҳозир аз наворҳо дида истодаед, гарчанде ки дар шаҳри хуҷанд барои бемаъноният гузаштани пиёдагардон аз кӯчаҳои асосии шаҳр якчанд гузаргоҳҳои зеризаминии замонавӣ кушода шуда дар ҳолати дуруст ҳам онҳо кор кунанд. шаҳрвандони мо дидаву дониста аз он қитъаҳои минтақаиро ки барои гузаштани ҳаракати пиёдагардон умуман мувофиқи талаботи қоидаи ҳаракати роҳ иҷозат дода намешавад гузашта бо ин рафтори худ ҳам кори мо кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ва ҳам маданияти шаҳрдориамро паст мекунанд. дар ҳудуди бозорҳои Сомон ва Туши Шоҳрои Хуҷанд Гафуров бошад таваққуфи ғайриқонунӣ ва дар қатори дуюм нигоҳ доштани воситаҳои нақлиёт аз ҷониби ронандагон ва ҳам интизоми пасти пиёдагардон дар ин минтақа низ боиси нигаронист. агарчи дар ҳамшафати бозори Сомон барои воситаҳои нақлиёт махсус таваққуфгоҳ пешбинӣ карда шуда бошад ҳам вале шумораи ками ронандагон аз он истифода мебаранд. хуб мешуд ки соҳибони мағозаву марказҳои савдо воситаҳои нақлиёташонро дар ин таваққуфгоҳ ворид намоянд, на ин ки дар қадди роҳи нақлиётгар дар рӯбарӯи мағозаҳояшон гузоранд. дар чунин ҳолат вақте ки шаҳрвандони мошинсавор аз ин дӯконҳо дидан намуда чизе харидорӣ кардан мехоҳанд барои сарфа намудани 1 ё 2 дақиқа вақти худ хоҳу нохоҳ воситаҳои нақлиёташонро дар қатори дуюм ва ҳатто сеюм нигоҳ дошта барои ҳаракати бемаъмунияти дигар воситаҳои нақлиёт монеаи ҷиддӣ ва ҳатто тамбашавиро ба вуҷуд меоранд. бо вуҷуди ҷой доштани чунин мушкилиҳо ва ба қоидавайронкуниҳои зиёд роҳ додани иштирокчиёни ҳаракати роҳ нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ ҳамарӯза ба хизмат сафарбар шуда бехатарии ҳаракат ва волояти қонунро дар ин минтақаи роҳ таъмин менамоянд. яке аз ҳолатҳое ки имрӯз бозрасии давлатии автомобилиро ба ташвиш овардааст ин қоидавайронкуниҳо аз тарафи пиёдагардон мебошад. новобаста аз он ки кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ баҳри таъмини бехатарии ҳаракат пешгирии садамаҳои нақлиётӣ ҳамарӯза дар назди бозорҳо марказҳои савдо хизматбарӣ менамоянд. боз мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки баъзе аз шаҳрвандон ба қоидаҳои ҳаракати роҳ риоя накарда роҳро аз ҷойҳои муайян карда нашуда мегузаранд. ташвишовар аз он аст ки бисёре аз ин шахсони калонсол рӯзгордида ва ё модарони кӯдак бардаст мебошанд.
حالانکه آنها باید نمونه عبرت دیگران باشند. дар навбати худ ронандагон ва пиёдагардон низ бояд кӯшиш намоянд ки ба қоидаҳои ҳаракат дар роҳ риоя намуда дар оини шаҳрдорӣ саҳми арзанда гузоранд. инҷо суоле ба миён меояд ки барои таъмини бехатарии пиёдагардон ва пешгирии садамаҳои нақлиётӣ дар ин минтақаҳои роҳ оё танҳо кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ вазифа доранд, магар роҳбарони ташкилоту идораҳои дахлдор, фаъолон ва хосатан раисони бозору марказҳои савдоро ин масъала ба ташвиш намеорад? ин суолест ки аз ҳар як фарди ҷомеа посухи ҷиддиро талаб мекунад. шояд ҳамкасбони қаламбадасти мо ва олимону адибон низ ба ин масъала рӯй оранду андешаҳояшонро тариқи васоити ахбори умма баён намоянд, то ки вазъи интизоми пиёдагардон дар ин минтақаи роҳ каме бошад ҳам беҳтар гардад. воқеъ ба ҳамаи иштирокчиёни ҳаракат дар роҳи сафеду бехатар хоҳонем.